куштин мегирад бар муқобили 23 сола паҳлавон аз Колумбия Баланта Франсиско. ин паҳлавони Колумбия 2021 сол 9 дидор анҷом додааст. дар 6 дидор дастболо ва 3 дидорро бо боғ ҷамъбаст кардааст. мин ҷумла 2020 бо Комроншоҳи Устопириён дар Гранд-слами Париж дар набардҳои аввал куштин гирифтааст ва аз дасти Комроншоҳ шикаст хӯрдааст. хуб, акнун мебинем ки бо Ҷаҳонгир Маҷидов чӣ гуна куштин мегирад Баланта. моҳи апрел буд дар ҷоми ҷаҳон дар вазни то 90 кило ин паҳлавони яктакка буд пӯшида ба қисмати финалӣ баромада буд. ҳатто Аббос Наҷот самти чап нишастааст, курсии мураббигиро ин навбат иваз мекунад, ба хотире ки Ҷаҳонгир ҳам либос иваз кардааст ва назорат дорад ки куштин чӣ гуна мешавад, чӣ гуна ҷараён мегирад. ҳамчунин дар паҳлӯи ҳатто Аббос Наҷот ҳудуди 3 метр дуртар раиси федератсияи ҷудо ҳам нишастааст, дар паҳлӯи раиси федератсияи ҷудои Узбекистон. бо диққат чашм медӯзад ба набарди Ҷаҳонгир. ҳолон ки миллионҳо нафар рӯбарои телевизиони варзиш ҳам ин набардҳоро тамошо мекунанд дар ин рӯзи истироҳатӣ. мухлисоне ки ташнаи куштин ҳастанд. агар ба хотире ки паҳлавонони мо умеди онҳоро ба бод надиҳанд. вазни то 90 кило рақобатҳои ҳам тасаллобахш боқӣ мондааст ва ҳам рақобатҳои ниманиҳоӣ. ин Баланта Ҷаҳонгирро бисёр дар фазои баланд бардошт ва Ҷаҳонгир дифои хуб кард. бояд шидои навбат нагирад Ҷаҳонгир. барои шидо нагирифтан бояд ҳамеша дар ҳаракат бошад, дар ҳуҷум бошад Ҷаҳонгир. як партофти умедбахши Ҷаҳонгир замин хоб рафтан буд, вале натиҷа надодааст. ҳоло идома меёбад чунин партофтҳои паҳлавонон. бовар кунед, ин Баланд ҳам куштини хуб мегирад. Ҷаҳонгир боз дубора ҳамон шеваи пештараро такрор мекунад. камфаол набхоҳад буд, ин нахоҳад шуд. ҳаракат доранд. ҳаракатҳои инҷо Ҷаҳонгир Маҷидов акнун барои нишони биринҷӣ вазни то 90 кило
ин шом гӯштин мегирад. Алакай ин бегоҳ аниқ аст ки мо ду паҳлавони тоҷикро дар вазни то 90 кило набардашро шом хоҳем дид.